таҳқиқотҳо муайян карданд, ки дар дунё зиёда аз 1 миллиард одам норасоии ёд доранд. ба ин гурӯҳ қариб ҳама сокинони ҳудуди Қавқоз, Русия, Аврупо, Осиёи марказӣ, минтақаҳои марказии Африқо ва Амрикои ҷанубӣ дохил мешаванд. норасоии ёд дар организм ба зиёд гаштани ҳуҷайраҳои ҳудуди сипари шакл мусоидат мекунад. ин ҳуҷайраҳо ёдро ҷабида гирифта ҳормонҳои ҳудуди сипари шаклро ба вуҷуд меоранд. дар миёни ин ҳуҷайраҳо ҷамъ шудани коллоид ба вуқӯъ мепайванданд. ин ҳолат ба гирифтории бемории ҷоғар мусоидат мекунад. шумораи имрӯзаи намоишро маҳз ба ҳамин беморӣ, яъне ҷоғар мебахшем. пешниҳоди шумост шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо. дӯстони азиз, салом арз мекунем. имрӯзҳо дар бораи гирифторӣ ба бемории ҷоғар на танҳо дар кишвари мо, балки дар дигар минтақаҳои сайёраи замин низ мутахассисон хабар медиҳанд. мусаллам аст, ки донистан доир ба сабабҳои гирифторӣ ба ин ё он беморӣ имкон медиҳад, ки ҳар нафар худро муҳофизат кунад ва аз гирифторӣ ба бемориҳо худро эмин нигоҳ дорад. пас доир ба бемории ҷоғар шаҳрвандони кишвари мо чӣ маълумоте доранд? сараввал пурсиши сари роҳии мо. ин як беморие аст, ки дар гулӯ пайдо мешавад. масалан ба худ пайдо шудани баъзе гулӯлаҳо, баъзе хоришҳои гулӯ сар мешавад, ё ки сулфазанӣ зиёд мешавад, хурдтаҳо маҳкамшавии гулӯ бисёртар баъд мешавад, нафаскашӣ суст мешавад. ҳамин гуноҳҳо ҳастанд. Тапиши қалба мисол зиёд мешавад, ки эҳсоси таспу вай зиёд мешавад. ҳамин гуна нишонаҳо дорад. Варам мекунад гулун. масалан зӯпи дурунакӣ ҳаст ва берунӣ ҳаст. берунӣ бошад о бисёртар нағз. барои чӣ ки мефаҳмӣ дурунӣ бошад ин яъне ки дар дили одам зарар дорад. ои дии беморӣ ягон маълумот надорам. Сабабҳои асосии ин беморӣ норасоӣ ё дар организми ҳар як инсон ҳаст, ки ба сабаби ҳамин мисол бемории зоб ё ки ҷоғар гирифтор мешавад ҳар як одам. организми инсон ба ёд намерасад. инсон метавонад зобдор шавад, зуком, нафасаш танг мешавад, хушк нафас кашида наметавонад, озод нафас кашида наметавонад. баъд вақте ки нафаскашӣ танг мешавад ба дил мезанад, дил ҳам уже дард мекунад. ҳаст ин табобат карда мешавад. ина ҳаст бо доруҳо табобат карда мешавад, боз бо гиёҳҳо, алафҳо, бо меваҳо. Когда человек задыхается, это зависит тоже от погоды. Человеку становится очень некомфортно, и если очень запустить эту болезнь и не лечиться, не принимать какие-то лекарства, то можно даже привести к гибели человека. мутахассисон ба он ақидаанд, ки сабабҳои пайдоиши бемории ҷоғар то ба ҳол пурра муайян нагардиданд. асоситарин омили тамоюл ба ин беморӣ имрӯз наросоии ёд дар хӯрок ба шумор меравад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки дар кишварҳое ки намакро бо ёд омехта намекунанд, ҳолатҳои бемории ҷоғар зиёдтар ба назар мерасад. аммо ба ин нигоҳ накарда паҳншавии ин беморӣ дар навоҳии боёдбой низ дида мешавад. пас ин беморӣ чӣ нишонаҳо дорад? ба кадом омилҳои дигар боиси пайдоиши бемории ҷоғар мегарданд? бемориҳои камёдӣ яке аз бемориҳои нисбатан вазнин ва паҳншуда дар кураи замин буда, тибқи ташкилоти умуми ҷаҳонии тандурустӣ зиёда аз 1,5 миллиард одамон гирифтори бемории ҷоғар ҳастанд, ки Тоҷикистон аз ин доира берун нест. бемории камёдӣ яъне бемории ҷоғар яке аз бемориҳое мебошад, ки нарасидани ёд дар организми бадани инсонро нишон медиҳад. омилҳои пайдоишавии бемории камёдӣ яъне ин норасогии ёд дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо 93% кӯҳҳо ва 7% ҳамвориҳо ҳаст. аз ин сабаб ин Тоҷикистони мо низ яке аз минтақаҳои яъне камёдӣ мебошад. сабаби асосии пайдоиши бемории ҷоғар ин якум сабаби аз ҳама муҳим, ки дар ҳамаи ҷаҳон ҳаст, ин камёдӣ. яъне ёд аз чӣ мо иборат мегирем? яъне аз хӯрокаҳои табиӣ. аз сабабе ки 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо иҳота мекунанд, аз қишри баҳри замин мо баландтарак ҳастем. камёдӣ дар беморони дар байни ҷавонон бисёртар мушоҳида карда мешавад. дуюм ин яъне бемории эндокриние, ки вайроншавии гормонҳо ба бемории ҷоғар оваронда мерасонад. сеюм ин сабабе ки хӯрокаи носолим истеъмол кардани
дар байни ҳам кӯдакон ҳам ҷавонҳо дигарҳо ки ба бемории ҷоғар оваранда мерасонад. бисёртар мушоҳида карда мешавад дар байни яъне кӯдакон, ҷавонон, занҳое ки тибқи қобилияти таваллуднокӣ доранд, дар байни онҳо бисёр мушоҳида карда мешавад бемории ҷоғар. аз сабаби оне ки ҳар як хӯрокаи мо аз зери табиати мо гирифтори ёднокия мо ҳастанд, лекин кам дар онҳо фоизи ёд мебошад. барои ҳамин ҳам ба бемории ҷоғар бисёртар дучор мешавад. нишонаҳои пайдоишавии бемории ҷоғар ин варам дар пеши гардан аст. вай аксари вақт беморро ба ташвиш намеоварад. барои ҳаминам беморон муддати зиёд ба духтурон муроҷиат намекунанд. дар хотир бояд нигаҳ дошт ки ҷоғари на чандон ҳам калон ки дар байни мардум бештар дучор мешавад, метавонад бедард гузарад, бемор шикоят накунад, лекин ин аллакай ба қобилияти ақлонияшон таъсири манфӣ мерасонад. дар хотир бояд нигаҳ дошт ки нишонаҳои пайдошавии ҷоғар ин варам дар пеши гардан, дилзанӣ, дилтангӣ, асабоният, фаромӯшхотирӣ ва қафомонии шӯрнокӣ ва ақлонӣ мебошад. ҳаст шахсоне ки гирифтори бемории ҷоғар ҳастанду, лекин дар ваё аломатҳо дида намешавад. яъне варами ғадуди шипаршакл ҳасту, лекин ягон нишонаҳои аломатҳои шикоят дар бемор нест. ин албатта дар вақти сари вақт пешгирӣ накардани ё ин ки тавбат накардан, ин ҳам дар оянда метавонад ки ба дигар бемориҳои гуногун расонад. масъалаи дигаре ки мутахассисони соҳаи тиб ба он таваҷҷӯҳ доранд, ин ки ҳо гирифтор шуданд ба ин навъи беморӣ аст. мавзӯи дигаре ки баррасӣ мекунем низ ҳамин хоҳад буд, яъне нафарони кадом синну сол ё ҷинс бештар метавонанд ба бемории ҷоғар гирифтор шаванд ва оё барои гирифтор шудан ба ин беморӣ синну сол ва ҷинс муҳим бошад ё не? бисёртар бемории ҷоғар дар байни занҳои ҳомила ва дар байни ҷавонон ва наврасон яъне дида мешавад. ҳомиладорӣ як ҳолате ҳаст ки зани ҳомила бо ду ҷисм, яъне модар ва дохили бад хизмат мекунад. яъне ғадуди спаркшакли зани ҳомила бо ду ҷисм, яъне модар ва ғадуди ҷисми яъне кӯдак, ғадуди спаркшакли яъне кӯдак хизмат мекунад ки ғадуди спаркшакли модар дар ин ҳолат яъне талаботи он ба ёд зиёдтар мешавад. ва ин ҳомиладорӣ як омилҳое ҳаст ки метавонад яъне занро ба бемории ҷоғар яъне гирифтор кунад дар вақти ҳомиладорӣ. наврасон дар вақти ба балоғатрасӣ яъне ғадуди спаркшакли онҳо яъне калон мешавад ва талабот ба ёд дар ин синну сол зиёдтар мешавад ки чихеле ки мо гуфтем ки тоҷикистони мо яке аз минтақаҳои эндемикӣ мебошад. дар ин ҳолат вақте ки талабот ки ба ёд ки зиёд мешавад, албатта ҷоғари онҳо яъне калон мешаванд. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд ки бемории ҷоғар дар занон 2-4 маротиба бештар аз мардон ба назар мерасад ва аз 20 то 65% занонро дар бар мегирад. муайян кардани ҳар беморӣ дар марҳилаи аввал ташхиси дурустро тақозо мекунад. маълум аст ки барои муайян намудани ҳар беморӣ усулҳои мухталифи ташхис ба кор бурда мешавад. пас ташхиси бемории ҷоғар чӣ тавр сурат мегирад? гузашта аз ин бемории ҷоғар низ гурӯҳбандӣ мешавад. идомаи намоиши мо ба ин масъала бахшида мешавад. вақте ки бемор муроҷиат мекунад ба табиб, пеш аз ҳама онҳо мегӯянд ки варамӣ дар пеши гардан пайдо шуд, диққи нафаскашӣ, асабоният, фаромӯшхотирӣ ё суст ақлӣ ё мондашавӣ, мегӯянд ки вазни зиёдӣ ба тан гирифтан зиёд мешавад. бисёртар вақте дар байни кӯдакон ё ҷавонон бошад, мегӯянд ки дар рафти дарсро аз худ карда наст наметавонад. талаботи ёд дар организми инсон аз синну сол вобаста аст. яъне кӯдакони то синни 1 сола то 50 микрограмм ёд ба 50 микрограмм ёд талабот ниёз доранд ва шахсоне ки аз 2 сола то 6 сола то 90 микрограмм, аз 6 сола то 12 сола ба 120 микрограмм ва ҷавонон ва наврасон ва калонсолон то 150 микрограмм ёд ва занҳои ҳомиладор буда ва занҳои
яъне фарзанди ширмак дошта то 200 микрограмм ёд ба талабот ниёз доранд. албатта бемории ҷоғар худ ба худ ҳар як таснифоте дорад ки тақсим мешавад ба гурӯҳҳо, яъне ба намудҳо. ҷоғари эндемикӣ, яъне ин норасогии ёд дар организм, яъне пайдо шуданаш дар он ҷо мо мушоҳида карда мешавем, варами пеши гулӯ, асабоният, фаромӯшхотирӣ, дер аз худ кардани дарсҳо, сустиюми бадан. Дигар намуди ҷоғар, яъне ин ҷоғари заҳрогин мегӯем, ин баландшавии гормонҳои ғадоди сипаршакл мебошад ки дар онҳо мо мушоҳида мекунем бисёртар дилзанӣ, бисёр ларзиши дастон, баландшавии фишори хун, яъне васеъ шудани пеши гардан, албатта васеъшавии чашмон мо мегӯем. Дар ин худ хос албатта бисёртар дар байни занҳо ҳам мушоҳида карда мешавад ин беморӣ. Дигар намуди бемории ғадоди сипаршакл ин ҷоғари гипотиреоз мегӯем, яъне паст шудани гормонҳои ғадоди сипаршакл. Дар ин ҷо яъне паст шудани ҳарорати бадан, варамӣ дар умуми бадан, зиёд шудани вазни бадан дида мешавад, сустиюми бадан, хушкшавии пӯстон, хоболудӣ, рехтани мӯи сар, шикастани нохунҳо мушоҳида карда мешавад. Бисёртар ҳам мо мушоҳида мекунем, яъне бемории гипотиреоз гуфта мегузарем, ин ҳам бисёр метавонад ҳам модарзодӣ шудан аст. Вақте ки кӯдак таваллуд мешавад, мо бисёртар модарон ба мо муроҷиат кунанд, агар аз бемории гипотиреоз бо кӯдак мепурсем, дар сари вақти таваллуд, баъд аз таваллуд кардан кӯдак даромгирӣ кард ё не. Бисёртар дар онҳо ин хос аст ки хоболудӣ, зиёд шудани вазни бадан, гирифтани овоз, дар байни таваллуд шудани бо бемории гипотиреоз дар кӯдакҳо мушоҳида карда мешавад. Албатта мегӯем ки дарҳол худ ба духтур муроҷиат кунанд. вақте ки беморон ба табибон муроҷиат мекунанд, аввал гузарондан аз муоинаи табиб мегузарад, ҳангоми палмосидан ғадоди сипаршакл яъне палмосида мешавад ва баъд ба равон карда мешавад ба ултрасадо, яъне санҷиши ултрасадо, ва беморро аз ултрасадо мегузаронанд ва дараҷанокии онҳо муайян карда мешавад ва ҳам дараҷанокии он ва ҳам намуди ҷоғар ки вай ҷоғари яъне диффузӣ ҳаст ё ин ки ҷоғари омехта ҳаст, яъне ҷоғари гиреҳдор. ва баъди муайян кардани он албатта аз санҷишҳои яъне таҳлилҳои хун гузаронида мешаванд. масъалаи асосии дигар ин табобати бемории ҷоғар мебошад. мегӯянд ки усули маъмултарин ин ҷарроҳӣ аст, вале оё ҳатман ҷарроҳии ҷиҳати табобати бемории ҷоғар лозим аст? шояд усулҳои дигари табобат низ мавҷуданд. мутахассисон чӣ мегӯянд? табобат кардани бемории ҷоғар ин вобаста аз ҳолати бемор ва намуди ҷоғар аст. яъне ҳаст табобатҳое ки ба воситаи яъне доруҳои ҳабҳои ёддор, яъне ки дар таркибашон ёдати калӣ доранд, ёддор онҳо тавсия дода мешавад ба воситаи доруворӣ, яъне ҳаст ба воситаи ки ҷоғарое ки дар беморон дида мешаванд, ҷоғари масалан омехта яъне ки дар бемор ҳам ҷоғар аст, ҳам гиреҳ дида мешавад. дар ҳолати калоншавии ғадоди сипаршаклу калоншавии ҳамон гиреҳ онҳо тавсия дода мешавад ба табиби ҷарроҳ, онҳо баъди ҷарроҳӣ шифо меёбанд. ва табобати дигаре ин бошад, ҳаст барои яъне пешгирии бемориҳои камёдӣ ин истифода бурдан, яъне намаки яъне чихеле ки мо гуфтем намакҳои ёднок шуда ва дар ҷои дуюм истифода бурдан маҳсулотҳои баҳрӣ, чунки ёд бисёртар дар баҳрҳо мавҷуд аст ва истеъмол кардани карами баҳрӣ ё ин ки моҳии баҳрӣ метавонад яъне бемории камёдӣ, яъне бемории ҷоғарро пешгирӣ кунад. яъне вобаста аз дараҷанокии бемории ғадоди сипаршакл, яъне васеъшавии ғадоди сипаршакл, камёдӣ ё дигар намуд, табобат камтар муддат дароз мешавад. муддати 1 сол 2 сол дар муоинаи тиббии духтур албатта бояд нигоҳубини
ҳар як бемор бояд бошад. аз сабаби оне ки вақте ки дар организм камёдӣ мешавад, шахсан аз тарафи вақти занҳо, ҷавон духтароне ки гирифтори бемории ҷоғар мешаванд, баъд аз он ки оиладор шаванд, дар вақти рафти ҳомиладорӣ ба ҳар як бемориҳо ҳам оварда месавад ки яъне исқоти ҳамл шуда метавонад, ё дар сари вақт нашудани ҳомиладорӣ, дар вақти ё ҳомиладорӣ ба зарар овардани кӯдак баъд аз таваллуд метавонад камақлиро, суст ақлиро оварда расонад. ба назар чунин мерасад ки дар тоҷикистон масъалаи ҷоғар ба як ҳолати тарс ва суоли оммавӣ табдил шудааст. ин тарс ва ташвиши берун аз қоида бахусус дар назди занҳои ҷавон ки дар синни авлодоварӣ ҳастанд бештар дида мешаванд. ин нафарон аз аломатҳо ва нишонаҳои зиёде шикоят мекунанд ва ҳамаи ин аломатҳоро бо ин ҷоғар вобаста мекунанд, ва ҳолон ки ин гуна нест. пас дар ҷумҳурии мо гирифторӣ ба ҷоғар дар кадом сатҳ қарор дорад? баъди гузарондани таҳқиқотҳои зиёд дар ҷумҳурии тоҷикистони мо дар соли 2002 қонун дар бораи ёднокунии намакро ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул кард ки ин ҳам нишонии ғамхории давлат дар ҳифзи саломатии шаҳрвандон аст. дар хотир бояд нигаҳ дошт ки намаки ошӣ, талаботи шабонарӯзии мо бо намаки ёднокшудаи ошӣ, ин ҳамагӣ дар як шабонарӯз то 5 грамм аст. ҳамин 5 грамм намаки ошӣ ки дар намати ёдноке ки дар хӯрокҳову хӯришҳо илова карда мешавад, талаботи моро пурра метавонад қонеъ гардонад. бисёртар мо ҷоғари камёдиро вомехӯрем. аз сабаби паст будани кам будани ёд дар ҳамаи хӯрокҳое ки мо дорем, яъне истеъмол накардани ё хӯрокаи носолим дар байни ҷавонон, бисёртар мо камёдиро мушоҳида мекунем. аз сабаби ҳамин ҳам аз вақте дар рафти тафтишоти муоинаи тиббӣ дар мактабҳо, боғчаҳо ва дар яъне марказҳои саломатӣ мушоҳида карда мешавад. ва албатта тибқи қонун ва рафти муоина мегӯем ки аз хӯрокҳои солим истифода баранд, яъне аз сабзавотҳои тару тоза ки дар таркиби онҳо бениҳоят ёдамо бисёр ҳастанд, аз меваҷотҳо ва албатта аз дорувории ки дар таркибашон ёд ҳастанд, яъне маълум карда, муайян карда вояҳои онҳоро, яъне доза гуфта тавсия дода мешавад аз тарафи табиби эндокринолог. ҳастанд баъзе шаҳрвандоне ки истифода мебаранд аз маҳсулотҳои ватании худамон. Масалан гирем аз хурмо ё ин ки аз бисёр сеалаф ё ин ки дигар намудҳои яъне маҳсулотҳои тоҷикистони мо. лекин ин дар маҳсулотҳое ки тоҷикистони мо ё дар таркиби онҳо миқдори ёд хеле кам аст, чунки тоҷикистони мо яъне аз як аз минтақаҳои яъне эндемикӣ мебошад ки дар замину обу хоки мо ёд хеле кам аст ва он маҳсулоте ки дар ҷумҳурии тоҷикистони мо мебарояд ёдашон хеле кам мебошад ки талаботи моро пурра қонеъ гардонида наметавонад. чӣ кор бояд кард ки ҳар нафар дучори бемории ҷоғар нашавад? албатта чораҳои пешгирӣ барои ҳар беморӣ мавҷуданд, аз ҷумла барои ҷоғар низ. ин чораҳо кадомҳоянд? омилҳои пешгирии бемории ғадуди сипаршакл, яъне бемории ҷоғар ин аст ки пеш аз ҳама бурдани тарзи ҳаёти солим, яъне камтар истифода бурдани обҳои газнок, хӯрокҳои носолим, яъне аз ҳамин ҳасибчаҳои носолиме ки камтар дар таркибашон чарбиашон зиёд мебошад, нонҳои қоқшудае ки мефурӯшанд бо маззаҳои табхушкунанда, аз тезтайёрҳо даст кашанд. Албатта бояд бисёртар тарзи ҳаёти солим, хӯрокаи солимро пеш баранд, аз сабзавотҳои тару тозаи Тоҷикистон бояд истифода баранд. Албатта бояд аз муоинаи табиб ҳарсола гузашта тавонанд. намаки ёднок карда шуда албатта дар ҳар як хонавода бояд бошад. тарзи дуруст истифодабарӣ, яъне дар он вақте мекунанд ки дар як шабонарӯз 4 то 10 грамм намакро мо бояд истифода барем. вақте ки ҳангоми таомро тайёр кардам, баъд аз он намаки ёднок карда шударо бояд мо ба хӯрока илова намоем ё ба хӯришҳои аз сабзавотҳои тару тоза. ҳастанд баъзе шаҳрвандоне ки ба табобати худсаронаи ҷоғар даст мезананд.
хусусан маҳлулҳои ёдати калию маҳлулҳои яъне люголу ёдро аз дорухона гирифта истифода мебаранд ки ин хато аст. чунки ёде ки дар дорухонаҳо фурӯхта мешавад миқдори онҳо хеле зиёд ҳастанд. одам дар тӯли зиндагонияшон аз 3 то 5 грамм ёд яъне грамм ёд дар як ҳаёти зиндагии умрш лозим аст, яъне талаботи инсон аст ки онҳо ҳамин 3-5 грамм ёдро дар шир, об ё ин ки дар шакар илова карда дар муддати ё 3 ё 5 ё 10 рӯз илова карда истеъмол менамоянд ки ин албатта метавонад ки ба бемориҳои гуногун яъне аз меъёр зиёд кардани ёд дар организми одам дар оянда оварда расонад. доир ба бемории ҷоғар, омилҳои гирифторӣ, нишонаҳо, пешгирию табобати он имрӯз тавассути маслиҳати духторон дар дармонгоҳҳо, воситаҳои ахбори умма ва интернет маълумоти зиёдӣ дастрас кардан мумкин аст. гумон мекунем асосан огаҳии комил ва ба роҳ мондани зиндагии солим метавонад касро аз гирифторӣ ба ин беморӣ наҷот диҳад. дар урфият мегӯянд саломатии ҳар кас дар дасти худаш аст. пас ганҷи бебаҳои худро эҳтиёт кунед. инҷо шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.